салом бинандаи ютуб канали рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. барномаи рӯзнома ошноро бо беҳтарин матолиби таҳлилии рӯзномаи нашрияҳои кишвар пешниҳодатон мекунем. моро ҳамроҳ бошед. эътироф ва арҷгузорӣ беҳтаринҳо ин номи меҳварии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон мебошад. хабарнигорони рӯзнома дар ин матлаб аз чорабинии ҷамъбастии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2020 гузориш омода намуданд. дар он гуфта мешавад ки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар як фазои мутандан баҳри натиҷагирӣ аз фаъолияти соли 2020 беҳтаринҳоро муайян ва қадр намуд. дар чорабинии мазкур рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон аз ҷониби аъзои ҳакамон беҳтарин нашрияи тарғибгари соҳа дар соли 2020 эълон гардид. киҳо дар номинатсияҳои дигару озмунҳо беҳтарин эътироф шуданд, шумораи рақами 2 рӯзномаи мо кӯмакатон мекунад. навори ғайриахлоқии занон, оё инҳо бо рафторашон ба шаъну шарафи дигар занони тоҷик лад намезананд? дар матлаби мазкур сухан аз боби рафтори ғайриахлоқии занон рафта, дар он оварда шудааст ки гарчанде мақомоти масъули кишвар аз ҷумла вазорати корҳои дохилӣ чунин амалҳои ғайриахлоқии занонро маҳкум намуда онҳоро ба ҷавобгарӣ мекашанд, вале то ҳол ин масъала роҳи ҳалли худро наёфтааст. аз ин рӯ баҳри пешгирии он на танҳо вазорати корҳои дохилӣ, балки ҳар яки моро зарур аст чунин амалҳоро маҳкум кунем ва нагузорем ки насли ҷавони ояндаи мо пайрави чунин амалҳои ғайриахлоқӣ бошанд. бинандаи азиз, диққати шуморо ба як иқдоми хуб ҷалб мекунем. душанбе ганҷи дар қалби осиё. муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе бахшида ба пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудани душанбе дар соли 2021 озмуни ҷумҳуриявиро таҳти унвони душанбе ганҷе дар қалби осиё эълон мекунад. дар озмун олимону адибон, журналистони касбӣ, сокинони пойтахт ва онҳое ки қобилияти эҷод кардан доранд иштирок карда метавонанд. инчунин сокинони дигар минтақаҳои кишвар ва сайёҳони хориҷӣ низ метавонанд бардошти худро пас аз тамошои шаҳри душанбе ба унвони почтаи электронии мо пешниҳод кунанд. маводҳои пешниҳодшаванда бояд фарогири дастовардҳои замони соҳибистиқлолии душанбе зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва хидматҳои мондагори шаҳрдори ҷавони кишвар муҳтарам рустами эмомалӣ дар роҳи ба шаҳри орзуҳо табдил додани душанбе мебошад. мақолаҳо дар ҳаҷми то 4 саҳифа бо ҳуруфи ареалтиҷи андозаи 14 қабул карда мешавад. озмун аз 20 январ оғоз гардида то 20 август идома меёбад. ғолибони озмун дар арафаи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тӯҳфаҳо қадр карда мешаванд. волонтёрӣ фаъолияте ки манфиати дуҷониба дорад. сухани чанд аз фаъолияти ин қишри нафрасони ҷомеа дар тоҷикистон, нақши паёмҳо дар муайян намудани рушди тоҷикистон. ин ва дигар маводҳои хонданиро аз шумораи 2 рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон пайдо карда метавонед. шириншоҳ шоҳтемур охирин сафаре ки бо тақдири пурмоҷаро тамом шуд. ин маводи меҳварии нашрияи расмии ҳукумати кишвар ҷумҳурият мебошад ки муаллиф матлаби мазкурро дар доираи озмуни эълон намудаи рӯзномаи мазкур омода намудааст. дар матлаб сухан аз корнамоии қаҳрамони халқи тоҷик шириншоҳ шоҳтемур меравад. шиносномаи забони миллат ин номи дигари маводи таҳлилии рӯзномаи мазкур мебошад. он дар бораи китоби забони миллат ҳастии миллат иншо шуда таъкид гардидааст ки ба нашр расидани чунин як китоби гаронмоя дар ҳаёти фарҳангию маънавии кишвар падидаи фараҳбахш мебошад. бо зидди ёдгор файзов аз маркази инноватсионии помир шерали кабир бо фаъолияти корхонаҳои саноатии хуҷанд шинос шуд. даври 4-уми рӯйзаниҳои сиёсии тоҷикистону фаронса. ин ва дигар номгӯи маводҳоро аз шумораи 13 рӯзномаи мазкур пайдо карда метавонед. имтиёзҳои андозӣ киҳо соли 2021 аз он баҳравар мегарданд.
мақолаи мазкур дар нашрияи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон садои мардум чоп шудааст. дар он оварда шудааст ки 18 ноябри соли 2020 иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2021 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2022-2023-ро қабул намуд. қонуни зикршуда бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани соҳибкорони ватанӣ, таъсиси ҷойҳои кор ва тадриҷан коҳиш додани вобастагии бозори дохилӣ ва маҳсулоти воридотӣ муқаррар шудааст. барои пурратар маълумот гирифтан ҷиҳати имтиёзҳо маводи мазкурро аз шумораи 5 нашрияи мазкур мутолиа карда метавонед. хират афсари шаҳриёрон бувад, шаҳри Туз ё шаҳри Туз, Туз ё шаҳри Туз. чаро сохтмони мактаб 13 сол аст ба охир намерасад? теъдоди нерӯгоҳҳои офтобию шамолиро зиёд бояд кард. инҳо номҳои меҳварии нашрияи мазкур буданд. нашрияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон минбари халқ дар саҳифаи шаши худ маводеро зери номи истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ба манфиати ҳамагон астро ҷой намудааст. дар он навишта шудааст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегияи миллӣ таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ дар баробари бунёди иншооти бузурги тавлиди нерӯи барқ ба таҷдиди иншооти энергетикии мавҷудаи кишвар эътибори аввалин дараҷа медиҳад. муаллиф таъкид мекунад ки агар хоҳем ки аз нерӯи барқ мунтазам истифода барем ва дар вақти сармо муассисаҳои иҷтимоӣ хонаву кошонаҳоямон гармофурӯзон бошанд ва ба ҷорӣ намудани маҳдудияти истифодаи нерӯи барқ зарурият пайдо нашавад, бояд нерӯи барқ ва гармиро сарфакоронаву мақсаднок истифода барем ва ҳеҷ гоҳ ба исрофкории дуздии он роҳ надиҳем. таъсири COVID-19 ба иқтисоди Тоҷикистон. хурофот аз ҷаҳолат сарчашма мегирад. муаммоҳои понғоз. инҳо номгӯи маводҳои меҳварии шумораи охири нашрияи мазкур буданд ва шумо метавонед онҳоро мутолиа кунед. даҳони Трампро олигархҳои интернетӣ бастанд. ин маводи саҳифаи якуми ҳафтаномаи СССР мебошад. дар он гуфта мешавад ки YouTube, Twitter ва Facebook президенти амрикоро банд гузоштанд ва дари радиову газетаву телевизион низ ба рӯяш баста гардид. барои пурратар ошно шудан ки имрӯзҳо аз сари Трамп чиҳо мегузарад, шумораи 2 ҳафтаномаи мазкурро хонед. Язғулон пас аз 100 сол соҳиби барқ шуд. мо тоҷикем, на араб. манфиат, террорист ва бесаводӣ номгӯи дигари матлабҳои шумораи нашрияи мазкура. ҳафтаномаи Фараж дар шумораи ин ҳафтаинаи худ аз марги ҳунарпешаи Тоҷикистон Қурбонали Абдуллоев навиштааст. матлаби мазкур зери номи Қурбонали Абдуллоев мухлисонро ғамгин кард аз чоп баромадааст. гуфта мешавад ки марҳум Қурбонали Абдуллоев ки беш аз 30 сол рӯи саҳнаи тоҷик фаъолият дошт, баҳори соли гузашта тарки овозхонӣ кард, вале сабаби чунин тасмим гирифтанашро шарҳ надод. ӯ бештар сурудҳои мардумиро иҷро мекард ва дар бадиҳахонӣ машҳур буд. замину осмони ман тӯи модар, қишлоқаки ман, чашмам масти ту бошад ва душанбе аз таронаҳои маъруфи овозхон мебошанд. рушди маориф аз эҳтироми омӯзгор сарчашма мегирад. дасти сабзи тақдир ва дигар мавзӯъҳоро аз шумораи охири нашрияи мазкур мутолиа карда метавонед. интихоби Қазоқистон. ҳизби Нурсултон Назарбоев пешсаф шуд. Содир Ҷабборов президенти нави ҷазираи озодӣ. номҳои маводҳои 2 ҳафтаномаи Тоҷикистон мебошанд. инчунин дар саҳифаи 14 ба муносибати 60сола шудани Абдулқодири Раҳим, шоир, нависанда ва журналисти маъруф мавод аз чоп баромадааст. бахшида ба ин сана масъулини ҳафтанома аз китоби тозанашри эшон ки раҳи ашк ном дорад, чанд шеъри тоза чоп намуданд. бинандаи азиз, шумо барномаи рӯзномаи ошноро аз YouTube канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо кардед. барномаи дигари моро пайгир бошед. хайр.